салом мухлисони Барселона. Чӣ хеле ки медонед ин канал танҳо барои шумост ва дар ин ҷо шумо аз хабарҳои дастаи дӯстдоштаатон бохабар мешавед. Барои ҳамин тезтарак ба канал обуна шавед ва зангулачаро зер кунед ки аввалин шуда аз видеои нави мо бохабар бошӣ. Пеш аз сар кардан ман мехоҳам фаҳмам то чанд дараҷа шумо дар бораи Барселона маълумот доред. Оё шумо метавонед ба ин саволи на он қадар қиндимо дар комментария ҷавоб диҳед. Кадоме аввалин шуда ҷавоб медиҳад, номашро ман дар видео оянда эълон мекунам. Ҳамада тамошои хуб рафтем. Бинои испанӣ Марка менависад ки Барселона ба ҳамлагари Динамо Загреб Бруно Пенткович ҳавасманд аст. Майли ҳама ӯро ҳамчун ивазшавандаи Суарез мебинанд. На чанд рӯз пеш директори варзишии Барселона Эрик Абидал қайд кард ки даста ивазшавандаи бозингари уругвайиро кофта истодааст. Ман мегӯям ки Пенткович бозингари бад нест, аммо ба Барселона бозингари миёна не, балки беҳтарин лозим аст. Варианти харидани Лаутаро Мартинес беҳтар метавонад нисбат ба ин. Шумо бошед бародаро дар комментария нависед. Бар ивази Суарез Барса киро бояд харад? Силсила филми трансфери Неймар давом дорад. Бозингари бразилиё рад кард бо ПСЖ шартномаи нав бандад ки то соли 2022 мебошад. Неймар то ҳозира боварӣ дорад ки ба Барселона бармегардад. Ба гуфтаи Футболбоз тобистони гузашта трансфери ӯ рух надод аз сабабе ки президенти ПСЖ ӯро маҳкам кард. Акнун Неймар ва падари ӯ хатогии худро фаҳмиданд ва кӯшиш мекунанд ки ба дастаи каталонӣ баргарданд. Аз ҳама аҷибаш ин ки Абидал дар интервюи худ гуфт ки Барса то ҳозира ба Неймар ҳавасманд аст. Ҳеҷ кас дигар дар ҳайрат намонад вақте ки Неймар боз хоҳиши баргаштанро ба Барселона гӯяд. Аммо бозингари бразилиё аз куҷо медонад ки ин маротиба Алхилайфи ӯро сар медиҳад ё ин ки не? Бале, президент беақл нест ва мефаҳмад ки бозингарро маҷбуракӣ доштан лозим нест. Лекин нигоҳ карда ба оне ки президент ин қадар пул дорад, Хилайфи метавонад барқас ӯро сар надиҳад. Агар дар ПСЖ нахоҳӣ бозӣ кардан, мушкиле нест. Дар ягон ҷо бозӣ намекунӣ то тамом шудани шартномаат. Ва вақте ки шартномаи ӯ бо даста тамом мешавад, Неймар таги 30 медарояд ва ман боварӣ надорам ки Барселона ба ӯ ҳавасманд мешавад. Шумо метавонед дӯстон фикратонро дар ин бора дар комментария нависед. Форварди Барселона Антуан Гризман аз вазъияти худ дар Барселона розӣ нест ва мехоҳад ба ПСЖ гузарад. Қайд мекунад журналисти бинои Оке Диарио Эдуардо Инда. Гризман аллакай аз Барселона сер шудааст ва муносибатҳои ӯ бо Месси хуб нашуда истодааст ва ӯ мехоҳад ба ПСЖ гузарад. Ин трансфер метавонад як қисми трансфери баргаштани Неймар ба Барселона шавад, гуфт Индо. Ба хотир мерасонем ки Гризман ба Барселона аз дастаи Мадриди тобистони соли 2019 гузашта буд. Нархи трансфер 120 миллион евро мебошад. Хулоса дӯстон, ман шахсан намехоҳам ки ӯ аз Барселона равад. Барса ҳозир барои Суарез ивазшаванда кофта истодааст, лекин медонед ки Гризман метавонад дар ҷои ӯ хуб бозӣ кунад. Ӯ дар Атлетико ҳамин хел бозӣ мекард ва чӣ хеле медонем бисёр гол мезад. Ҳозир таърихи Гризман ба мисли таърихи Каутино мешавад. Валверде ӯро дар позитсияи дигар истифода мебарад ва ӯ наметавонад бозии беҳтаринашро нишон диҳад. Роҳбарият маҷбур мешавад ки ӯро фурӯшад. Ҳамин хел бо Каутино буд ки Валверде ӯро дар ҳамлаи чап дар ҷои Неймар истифода мебурд. Лекин мо медонем ки ӯ дар Ливерпул нақши даҳум бозингарро бозӣ мекард. Яъне чӣ хеле ки Месси ҳозир дар Барселона бозӣ мекунад. Агар Барса тренерро иваз накунад, то бозингарони беҳтаринро ҳамин хел аз даст додан мегирад. Ин фикри шахсии ман буд дӯстон. Шумо метавонед фикри худро дар комментария нависед. Ба ҳамин видео имрӯза тамом. Бо Барса бошед, Барсаро дӯст доред ва ба даста бовар кунед. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.